ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар нимза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои крамада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯз навор аст хонаҳои рӯй кардан аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Фархош, шаҳри Бухтар, Ноя, Рӯдакӣ, шаҳри Колоб, дӯстони азиз ва дигар тарафҳо аст ки нархҳои арзон катӣ ва якхонага аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсузода, шаҳри Бухтарам ҳаст ва дигар тарафҳо ноҳиёам хонаҳо аст ки ҳамаш дар як навор мо видео кардем дӯстони азиз. ва астаи мақсад ки беседкаи фурӯшӣ, качеликои фурӯшӣ аст ва астаи мақсад ки вагони фурӯшӣ утеплёни кардаги замонави одамое ки мехоҳанд ки ақсар арзон зиндагӣ кунанд, вагони фурӯшӣ барои хона зиндагӣ кардан барои мағоза ҳам ҳастае. ва дӯстони азиз, кадоме ки мисол ягон хона дорад, ягон замин дорад, квартира, мошин барои фурӯхтан, барои реклама кардан, марамат дар рақамҳои мо WhatsApp корма рӯйкӣ мекунем. ва кадоме шумо ки дар ҳамин навор агар наёфтед хонаи маҳбуб дорад, дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 118 сомону 50 дирҳам, камтар курс бо фурӯмад. дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан, якта компания пересечени граница хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания якаи парвиз аст ки таҷрибаи 10 солаи корӣ доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро Садовод қабул карда ва самти Қазоқистон бурда сог соломат меоранд. мошиношон мошинаи комфортне ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Инчунин забони узбекира, русира ва тоҷикира хуб медонанд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, кӯмаки худшона мерасонанд ва мошиношон мошинаи комфортни замонавии кондитсионердор ва се намуд марка мошин доранд. кадомеша худтон интихоб кунед ва ҳар рӯз ресторан. ҳар рақамҳошро кор мекунад, ҳар дашта WhatsApp дорад. кадоме ки айноми канали мо ба ҳамин якаи мақсад ки ба компания якаи парвиз муроҷиат мекунад, яъне арзон ва скидка мекунад. компания бовария мо қати яка хеле кор мекунем. метавонед ки мисол ки якара мисол ки занг занен, маслиҳат кунед ва соғ саломат границаи рафта биёед, марамат ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор. номи пешинаш Гул Хурда. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардаги аст ки якта меҳмонхона, дута ягон хонаи ҷои хуб, боб све таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, дӯстони азиз, кухни, дӯстони азиз дорад. гирди хона пол ниход маҳкама ва даруни хонаҳо 75 квадрати метр. як меҳмонхонаи калон, дута ягон хонаи хуб аст ки 3 дар хона аст ва ҳоҷатхона, ошхона, баня, дигар чӯшкатӣ. дӯстони азиз, мақсад ки хонаҳо ҳамашон бо проектҳои ба расходи чизҳои расист кардаги, яъне ки разведкаҳои расистки, симои расистки, обшин ва мақсад ки кришаш мегӯяд минвата, дӯстон кришаи минвата кардаги астае. ва дӯстон азиз, мақсад ки маҳсулотош мегӯяд қариб ки ҳамашон мегӯяд бо чизҳои расистки, бо сифатҳои аълокатӣ кардаги астае. бо дӯстони азиз, бо септик кардаги барои оби ҳамом. дӯстони азиз, ва дӯстони азиз, мақсад ки калидор, ванна, дӯстон дар дохили хона аст, ҳамашон евромонтаж кардаги аст. хона чӣ хеле гуфтум, бо маҳсулотҳои расист кардаги аст, хеле расход кардаги мегӯяд. хонаҳо хай мақсад ки хали фигураҳои фасон часпондаги аст. дӯстон азиз, падъабои тавир аст, бо худтон гирёша ки хоҳем, мақсад ки ба дили худтон рангбор мекунем. хона мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 225 000 сомоне ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад ва ба квартираи духонага алиш мешавад нараи мошингардаш. ҳамин наздикӣ дар имҷода мақсад ки мағоза, медпур, масҷид, дӯстони азиз, хоб ҳамин хечиё медпур, масҷид, магазин, мактаб ҳама чӣ наздик мегӯяд соҳиб бош. бо инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% ҳамаги дуруни хонаҳо 75 квадрати метр. хоб ягон саволтон бошад, рақамҳои дастишон ахираш якумаш мақсад дасти тоҷикистон аст, 88 90 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 61, инаш да WhatsApp дор. обшим ҳар рақам дар WhatsApp аст, ҳар дашон кор мекунад. ба духонага квартира алиш мешавад, метавонед ки вариантона пешкаш кунед ва сумаки нархи хона 225 000 сомоне аст, боз мегӯяд муомила мешавад. гиҷои ҳамин хона шумо дар нофаҳмо ки бошад, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд ва алиша мекунад ва сумаки ҳам бо арзон мекунад. марамат рақамҳошо хона ҷои беҳтари ҳамаша дар наздик аст, марамат худи ход занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марамат. мегзарем ба дуюм эълони навбатӣ. дӯстони азиз, качелико ва беседка ва вагонҳои фурӯшӣ аст ки бо дизайни навкати ҳамаша ба шумо фаҳмода ва дастафкан дуруи Душанбе доранд бо нархаш. дӯстони азиз, бо сифати аъло аст, качелик, беседка ва дигар чизҳо аст ки бо нархи арзон ва бо качествои аъло кати ки бо сифати аъло аст.
خب مثلا нархошона ба шумо мегӯем, нархҳои качелико аст, ай нархи 3000 сомон аст то нархҳои болоша ва нархҳои беседкаҳо аст аз нархи 4500 сомон аст то нархҳои болоша ва аст вагони фурӯшӣ аст ки вагони замонави ина дар наводи аст вагон бо нархи 29000 сомон аст ки дурунош утеплит ҳама чӣ кардага аст ва обсоичам гузаронага аст азиз. Размераш аст 6 ба 240 аст ва дигар намуд размераш 2 терезага дорад, 1 терезага дорад дурунош полу паталок ҳамаш хали бо сифати аъло махли хали гарм, яъне ки утеплит кардага аст. Даставка дуруни душанбе азиз доран нархи даставкашон 300 сомонӣ аст. خب нархошона гуфтем бо сифати аъло аст. ино адресшон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд тарафи душанбе даставка доранд суни азиз. мақсад ки обшивка ҳамаш кардагӣ аст. мақсад хали беседка доранд, качелик доранд ва вагони фурӯшӣ доранд суни азиз. яъне кадоме ки мисол мехоҳад барои мағоза, барои ходок, барои зиндаӣ кардан мешавад ва беседка барои айни ҳол ҳаво гарм аст, яъне хали беседкаҳои фасон ва хали качеликҳои фасони савр бо дизайни навкаи доранд. ҳар ду рақамошон кор мекунад суни азиз. рақамҳои дуюмушта WhatsApp доранд. оиди мисол качелик масалан беседка ки вагон ягон маълумот шумо агар хоҳед чӣ хел фаҳмидан ҳамин рақамҳо дар шумо занг занед ба шумо мақсад ҳамаша фаҳмода метавад ва арзонам мекунанд. качеликҳо 3000 сомон боло аст, беседкаҳо аз 4000 сомон ва вагон 29000 сомон аст. хай бо қайти худашон муомила мекунед бо сифати аълое ки якум даст аст. марҳамат дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар Шамсуддини Шоҳин суни азиз, ҷамоати даштӣ, деҳаи ҳоҷӣ дара. агар ягон шумо хато фаҳмида бошем бо занг зани айсоебаш худатон пурсен. дӯстони азиз, обшим 68 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ аст. 68 сотиқ замин аст. хоб 44 сотиқаш замини боғ аст дӯстони азиз ва 24 сотиқаш назди ҳавлигӣ аст. 4 дар хона дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баняшка дӯстони азиз. хоб гирди ванаш полни худ мақсад ки кушод ва боғ 44 сотиқи дигаш. хоб нархаш ҳамагӣ 130000 сомонӣ аст. боз ягон усул муомила мешавад. ҳамагӣ ҳам қад чизи гуфтагимон 130000 сомон аст. боз муомила дар Шамсуддини Шоҳин, ҷамоати даштиш, деҳаи ҳоҷӣ дара. дӯстони азиз, хайки ҷоша ки мо мақсад ки нафаҳмида бошем, хато фаҳмида бошем, шумо занг занед ҳамаша ба шумо соҳибаш фаҳмода метавонанд ва арзонам мекунанд. якумаш рақамҳои дастӣ, ахираш 74 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои вавилон, ахираш 06 ижда WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. марҳамат чӣ саволе ки доред, чӣ маълумоте ки доред дар ҳамин рақамҳошон гирем. ва дурушта бания дӯстони азиз, мақсад ки бания пания ошхона дӯстони азиз дорад. ай боғшам боғи калом дорад дӯстони азиз, мақсад ки бухтон маълумотша мегирен. марҳамат занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Гипразен дӯстони азиз, маҳаллаи Шайнак. дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразен, маҳаллаи Шайнак даҳ. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дӯстони азиз, термис, гирди хона маҳкам ва хонаҳо бо ремонтҳои замонавӣ. 3 дар хонаи калон аст ва 3 сотиқи дигар замин ва ҳуҷҷатош мега 100%. дастроҳошам мегад хона фурӯхта мешавад бо нархи 470000 сомонӣ ки боз мегад муомила мешавад. 470000 сомон аст, боз мегад савдо муомилаи хуба мегад дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони шумо прамои рақами хоилаи WhatsApp надорад. прамои рақамошо кор мекунад, кадомитон ки мехарен занг занед маълумотои пурраша гиред. ва дӯстони азиз, ногуфтанам ки шумо агар ягон хонаи фурӯшӣ бошад, ягон квартира бошад, ягон замин, ягон мошин, ягон аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат дар рақамҳои 8085 1220 боло дада WhatsApp, имо, Telegram дорад. чӣ хонаи, заминаи, квартира, ягон техникаи, ягон маҳсулота рӯй кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино дӯстони азиз, якум Советский дар пеши бозори Ҷалҷами аввала дӯстони азиз. боз як бор маълумот ҷо мегӯям, шаҳри Душанбе ноҳияи дӯстони азиз, ноҳияи Сино, якум Советский пеши мақсад ки пеши бозори Ҷалҷами аввала. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад 43 квадрати метр. бо ремонтҳои хуб таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис, ванна ва обсвет дорад дӯстони азиз. нархаш мегад 335,000 сомон аст ва кухни гарнитурам доштааст. нархи квартира 335,000 сомон аст, боз мегад муомила ва савдои хуб дорад.
оид ами квартира шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ боша прамои рақамҳои мегафоншона 24 соат кор мекунад то рақамҳои холӣ ҳаста марама занг занед маълумоти пурраша гирен ва бозам мегӯем ки кадоме ки мисол дар навор агар хонаи маҳқулӣ наёфт квартира замин наёфта бошад агар маҳқулӣ шуд дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст мо ёфтем дар видео ала кӯшиш мекунем ки ба шумо видео карда пешкаш ки шумо ҳам лайк азед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дӯстони азиз тарафи деҳаи Ҳазора дӯстони азиз, яъне ки ноҳияи Рӯдаки шаҳри Душанбе аз шаҳр вабше тарафи берун аст тарафи Рӯдаки, яъне ки тарафи теппаҳо шуда гӯем тарафи хонаҳои замини қишлоқ 6 сотиқ замин аст дӯстони азиз ки 3 дар хона кардаги аст хонаи коробкаи временка аст инам хеле десен хай мақсад ки камтар хеле ранг бо кадан накур аст и тарафта намедонам одамо зидаг дорам бо хайхтон маълумот ча мегирем тарафи деҳаи Ҳазора гуфтага аст назди Падгора дӯстони азиз Падгора хайнам хеле маълумот аст нархш мегӯяд 70000 сомонӣ аст нашод ҳуҷҷат дора надора инаша аниқ қадам мегирем хтон обши тарафи хеле чихе бигум тарафи Адид аст айшар бабше берун дӯстони азиз нархш 70000 сомон аст боз муомила дошта ин рақамҳо мегафоншон тоқа прамои рақами марама дига маълумот ча гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фидавсӣ поёни Корвон дӯстони азиз. Духонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад 50 квадрати метр бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухня дӯстон термос ва документош 100% аст ва ремонтша мегӯяд нав кардаги аст дӯстон аз бо обсвои таъмин аст дутага кондитсионер дорад дӯстон дутага мегӯяд шкаф дорад ва стиральни машина мегӯяд дорад қатиш мегӯяд меистан ва мақсад ки вана пана термос дига чиё роз дутага кондитсионер мегӯяд кондитсионер ва дута шкаф дӯстони азиз. хоб нархи квартирара 321000 сомонӣ мондиан соҳибшон бо мегӯяд ҳамира муомила мекунем ва савдо дорад. нархи квартира 321000 сомонӣ аст боз муомила дорад. прамои рақамҳои тисели соҳибшон ягон мақсад ки ягон саволтон боша ягон харидор ки боша ин рақамҳои тиселшон 18 занг занед маълумот чагире ватсап надорад ва кадоме ки мисол хона замин квартира дар рақамҳои болобуда 20 дар роҳӣ кунад ватсап мо кор мекунад роҳӣ кунем мо реклама мекунем чизе ки фурӯшӣ боша роҳӣ кунем кадоме ки дар навор наёфт хона нависа мо пешкашаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар назди мактаби 5 яъне ки дӯстони азиз хона дар тарафҳои бешкапа аст намедонам ки мисол тарафи кирф дохил мешад ё ки вахш дохил мешад ё ки тарафи кушона дохил мешад намедонам тарафи бешкапа обшим яъне ки ай маркази шаҳри дӯстони азиз аз маркази шаҳр яъне хела дарун аст яъне ки тарафи қишлоқ 10 сотиқ замин аст ки дута хонаҳои мақсад ки беремонти ҳам хеле чихе гум средни зиморемонт тарафи қишлоқ даем ду дар хона дорад дарахтони мевадиҳанда дӯстони гирдванаш маҳкамае нархаш 130000 сомон аст дӯстони азиз 7 мега дарахтор тарафи қишлоқи бешкапа пеши мактаби 5 дӯстони азиз мақсад ки хоб хахто маълумотша мегирен обшим тарафи виён ва михе тарафҳои виён ва қишлоқи бешкапа вақте ки кушона дохил мешавад нархи 130000 аст муомила дорад рақамошон аст мегафон кадоме да ки агид вана кушона мақсад ки ами шаҳри Бухтар ки хонаи арзон ки кофтсен ашумо дӯстони азиз метавонед ки амира харен ё ки ҷои замини холӣ шуда хона кунед марамат маълумотша гирем бо. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода яъне ки Регада 2 микрорайонда сехонага квартира аст ки дар нуҳум ошона қарор дорад 86 квадрати метр бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос кондитсионер телевизор ремонтҳои замонавӣ пеши дом дар дӯстони азиз мақсад ки боғчаи кӯдакона мактаб мағозаҳо ҳама чӣ ҷойгира ва сехонага дар нуҳум ошона 86 квадрат ремонтҳои беҳтарин замонавӣ ҳозиразамон дӯстони азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ 100%. хоб чӣ хеле гуфтум сехонага нархи квартира 440000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила мешавад мега соҳибшон ин рақамошон аст мегафон 47 ва нархи квартира 440000 сомон аст боз мегӯяд муомила мешавад ва дурӯша хела кушод аст 86 квадрат мега соҳибшон. хоб дӯстони азиз мо бисёре баъд такрор мекунем узри зиёд агар ма ягон маълумоти зиёдӣ хоҳем агар шумо фаҳмидан ин рақамошон аст занг занед маълумотша гиред лайк азанед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар шаҳри Қурғонтеппа яъне ки дар Нихида пеши гимназияи Аминҷон
духонага квартира ҳастае ки дар якум мушина қарор дорад 35 квадрати метр. Ремонтиш ремонтҳои хуб бо обсои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня термес ва дӯстони азиз мақсад ки дар якум ошина духонага мегӯяд дом мегӯяд худаш 6 ошина дӯстони азиз. доми 6 ошина дар якумаш қарор дорад 280 бо муомила доштае. ай соҳибшон маълумотша бисёр гуфтагӣ нест, ина рақамош аст мегафон, ягон савол ягон маълумоти илогӣ бошад марамад занг занед. ва касе ки чӣ реклама дорад марамад дар рақами болобуда 20 реклама реклама ва фурӯшта мегузорем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фарход аз район берунтар астае. ноҳияи Фарход қадом қишлоқ деҳаша нафтан бо хайхтон маълумотша мегирен. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона рехтагӣ аст, ки ду дар хона деворош бардоштагӣ болош нопӯшондаа. ду хоначаи коробка ва 6 сотиқи дигар замин гирдашда одамо зиндагӣ дорад. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 46 000 сомонӣ аст. боз қатиқчон муомила мекунад. нархаш 46 та, рақамош аст мегафон. кадометон ки мехарем маҳрама занг занед маълумотои пурраша гирен. ва бозам мегӯям кадоме ки дар ҳамин навори мо маҳқулӣ хонаша наёфт ё ки заминша наёфт ё квартираша наёфт, дар ҳамин комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона замин квартира лозим аст нависед пешкаштон мекунем. ва ин бор навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбон.